صندوقچه زولبیا، سلسله فیلم تصویری. хубтараш ба майдончаи назди ҳо анаом бинои серошёна равед. онҷо боз як майдончаи бозӣ барои бачагон сохтанд. ҳоло чунин майдончаҳо бисёр шудаанд ки хеле барои бозии бачаҳо хуб аст. мумкин дӯстони нав ҳам пайдо кунед. аммо то нисфи рӯз баргардед. бароятон имрӯз оши палав мепазам. аммо ман ошро чандон дӯст намедораму. медонам ҷони бибӣ, медонам. барои ту устухонҳои хубу мулоимро ҷудо карда мемонам. ва дӯстони мо ба сӯи майдончаи бозӣ равон шуданд. то ба онҷо расидам манижа, ту хобатро нақл мекунӣ? бале, хеле мехоҳам, бишам. ва ин чизест ки манижа дар хоб дид. хоби аҷоиб. баъд охири хобат чӣ буд? харгушҳо нағора мезаданд ки ту маро бедор кардӣ. манижа, ман дар хоби ту чӣ хел будам? позбони хуб будам? бале, коратро хуб иҷро мекардӣ. ман посбони зӯр ҳам дар хобу ҳам дар бедорӣ бачаҳо. шинос мешавем. якҷоя бозӣ шавқовартар мешавад. ба фикрам ин меҳмон мисли мо ба ин майдонча бори аввал омадааст. духтарча ба фикрам давиданаш мушкил. ҳеҷ гап не, мо роҳашро меёбем. салом, бо мо бозӣ кардан намехоҳед? номи ман бежан, ин кас манижа ва номи дӯсти мо вафодор аст. салом, номи ман сайёра. номи хеле зебо. ташаккур барои даъват. барои ман мушкилтар. ман беҳтараш бозии шуморо тамошо карда расм мекашам. хубтараш агар ба бозӣ ҳамроҳ шавед. ҳамин хел не манижа? сайёраҷон, бежан дуруст мегӯяд. ҳеҷ мушкилие нест. мо ёрӣ мерасонем. давидан ҳам шарт нест. вафодор, офарин. сайёраҷон, агар хоҳӣ ки дӯсти бисёр дошта бошӣ ва хурсанд бошӣ, камтар боҷурат бош. инҷо бачаҳои хуб бисёранд. онҳо дарров дӯсти нағз мешаванд. манижа дуруст мегӯяд. ташаккур дӯстон. ташаккур ба шумо. ташаккур ба ба ҷон дил. шумо сурудхониро дӯст медоред? ман ин корро нағз мебинам. аммо дар бораи чӣ мехонем? биёед дар бораи ханда, табассум шеър мехонем.